мақомоти Русия рӯйхати нави парвозҳои доимиро бо Тоҷикистон нашр карданд. тибқи иттилои сафорати Русия дар душанбе ба ҳамин тартиб миёни ду кишвар ҳафтаи беш аз 75 парвоз анҷом дода мешавад. Аз 27 август ширкати Somon Air парвозҳои ҳаррӯзаи Душанбе Москав Душанберо амалӣ мекунад. тибқи рӯйхати нав баъди 8 сентябр ширкати ҳавоии Ютер ҳамарӯза тариқи қатсайри Москав Душанбе парвоз анҷом хоҳад дод. ҳамин тариқа тавре қаблан хабар дода шуда буд ба самти Душанбе Москав Душанбе ҳафтаи 14 парвоз анҷом меёбад. илова бар ин ширкати Уральскии авиалинияи нақша дорад ҳар ҳафта ба 38 самт аз ҷумла аз Душанбе Хуҷанд Кулоб ба Москав Санкт-Петербург Екатеринбург Жуковский Қазон Калуга Краснодар Красноярск Липецк Минеральные воды Нальчик Нижнекамск Нижний Новгород Новосибирск Перм Ростови-Лабедон Самара Уфа ва Челябинск парвоз намояд. ширкати ҳавоии Сибир бошад қасд дорад дар 23 самт аз Душанбе Хуҷанд Кулоб ба Москав Астрахань Барнаул Владивосток Волгоград Воронеж Иркутск Кемерово Краснодар Нижний Новгород Омск Оренбург Саратов Тюмень ва Челябинск парвозҳояшро ба роҳ монад. дар иттилоияи сафорат омадааст ки рӯйхати парвозҳои Somon Air ба минтақаи Русия дар ҳоли дақиқ шудан аст. сафорати Русия хотиррасон мекунад мусофироне ки аз Тоҷикистон ба ин кишвар мераванд бояд тариқи барномаи мобилии сайёҳат бидуни COVID-19 гирифтор набуданашон ба коронавирусро тасдиқ намоянд.